ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо суханҳои Дана Уайт ва Александр Волкановскиро аз пресс-конференсия баъди турнири UFC 290 омода кардем ва пеш аз оғози навор ба шумо хотиррасон мекунем ки муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментарий закрепид шуда. Ҳозир боша биёед наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оиди баромади Волкановский чӣ гуфта метавонӣ? баромади олиҷаноб, ӯ бартарии калон дошт. дар ёд надорам ки чӣ гуна зарба буд, чап ё рост. Волк ҳамон зарбаро сар дод, аммо истодан намехост ва ба пеш ҳаракат кард. волк баромади беҳтарин нишон дод. яир ҷангвари боистеъдод аст ва шумо дидем ки дар охир волк бо ӯ дар стойка ҷангид. яир аз дистансия дур истода ӯро наздик шуда намемонд ва ба ӯ зарбаҳои сахт мезад. а волк боша ба ҳамаи зарбаҳои ӯ тоқат кард. Волкановский монстри ҳақиқист. ӯ хеле боистеъдод аст. волк гуфт ки ҷарроҳӣ мекунад ва баъд худбарқароркунӣ, аммо ӯ ҳоло ҳам ҳадафи гирифтани камарбанди Махачевро дорад. ба фикри ту хубтараш ӯ дар вазни ним сабук истад ё ин ки камарбанди вазни сабукро гирифта метавонад? ман намедонам. мебинем ки ҷарроҳии ӯ чӣ гуна мегузарад. ҳозир карьераи ӯ дар чунин марҳилае ҳаст ки мо ба ӯ не гуфта наметавонем. ӯ ҳама чизро ба ҳама исбот кард. миллион маротиба. бисёриҳо боварӣ доранд ки ӯ зидди ислам ғолиб шуда буд. чизе ки ӯ хоҳа мо розӣ мешавем. оиди ислам шумо чӣ нақшаҳо доред? Волкановскиро ҷарроҳӣ интизор аст. Оливера ин саҳар дар интервю гуфт ки октябр барои бозгашт барвақт аст. аз топ 15 ба наздикӣ Геҷи ва Парье меҷанганд ки рақиби навбатии ислам шуда метавонад. ба наздикӣ ман хабар медиҳам ки дар Абудаби чӣ гап мешавад. ҳозирашда гуфта наметавонам, чунки мо бо онҳо ҳамин гуна маслиҳат кардагием. табрик бо ғалабаи боваринок зидди шахсе ки ту ӯро хеле хатарнок мешуморидӣ. аз натиҷаи ҷанг қаноатманд ҳастӣ ё не? ман хеле қаноатмандам. ғолиб шудан ҳамеша хуб аст. аз ҳама асос барои ман ғолиб шудан пул кор кардан аст. барои таъмин кардани оилаам, мероси худро идома додан. Родригес хеле хатарнок аст. ба назари ман дар ин ҷанг ман аз ҳама зиёд зарба сар додам. Родригес ва шояд ки боз Макс. ман доимо мегуфтам ки маро ҳеҷ кас зада наметавонад. ман ҳамавақт боварӣ доштам ки маро ягон кас зада наметавонад. зарбаи ногаҳониро ҳама дорад. любой кас туро ба нокаут равон карда метавонад. ва Родригес аз ҳама имконияти зиёд барои ин корро кардан дошт. Дана Уайт гуфт ки чӣ қароре ки ту мебарорӣ онҳо розӣ мешаванд. гӯй ки ту худат чӣ мехоҳӣ? ҳамаи мо медонем ки ман камарбанди вазни сабукро мехоҳам. ман реванш гирифтан мехоҳам. бо ислам муҳориба мехоҳам. гап дар он нест ки ман реванш ва камарбанди ӯро гирифтан мехоҳам. ва боз барои UFC ин муҳорибаи калон аст. ин муҳорибае ҳаст ки ҳама дидан мехоҳанд. муҳориба чунон наздик буд ки аз қарори доваро бисёриҳо дар ҳайрат монданд. мо ҳар дуямон ҷангвари сахтем ва ҳар дуямон сатҳи худро нишон додем. ман дар хайпам, ислам дар хайп аст ва муҳорибаи мо низ дар хайп аст. бояд маслиҳат кард тамом. имрӯз Оливера гуфт ки моҳи октябр зидди ислам ҷангидан намехоҳад. ту аз ин кор бохабар ҳастӣ? агар бохабар бошӣ пас гӯй ки ин кор ба фоидаи ту ҳаст ё не? ин чиз ба ман имконияти зиёдтар барои муҳориба зидди ӯ медиҳад. аммо дар чунин корҳо ман қарор намебарорам. аҷиб аст ки барои касе то октябр вақт кофӣ нест. аммо бошум бо дасти шикаста тайёрам. шумо мефаҳмед ки ман чиро дар назар дорам. чунин чемпионҳо ба монанди ман зиёд нестанд. фикр мекунам ки танҳо Израил Адесаня ва ман чунин корҳоро мекунем. мо фаъолем ва мо визовҳоеро қабул мекунем ки дигарон қабул намекунанд. фикр мекунам ки одамон бояд моро эҳтиром кунанд. оиди Илия Тобурия ҳамчун рақиб чӣ гуфта метавонӣ?
бо ӯ ҳамаи кор ҷолиб аст. Ту бояд ки оиди рақиб гап занӣ ва ӯ 100% ҳамон гапзаниҳои худро сар мекунад. Ана суханҳои маро боша шарт нест ки одамон бовар кунанд ва ман набояд эълон кунам ки чӣ гуна ӯро ба осонӣ шикаст дода метавонам, чунки завқи одамон аз ин муҳориба нест мешавад. аммо ӯ суханрониҳои бади худро сар мекунад ва баъд одамон дидан мехоҳанд ки чӣ гуна мо ӯро шикаст медиҳам. ман ӯро пас заданӣ нестам, аммо корҳое ки ӯ мекунад зидди ман ба кор намераванд ва ӯ ин чизро ба наздикӣ мебинад.